Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали Ugp Javlon Ugp. Хубе настроениётон агар зур боша. Имрӯз ман шумода шахсан ду мавзӯи тарбияви тайёр кардагиам. Оиди кудакоу наврасо ки имрӯз бениҳоят YouTube барои ҳимояи кудакоу наврасо бениҳоят ҷиддӣ сахт мубориза бурдеса ва ман ҳам хостам шахсан як чизи тарбияви кунам ки имрӯз ма худо ба шукр хеле одамо тамошо мекунанд ва ҳар як нафаре ки тамошобин мақсад шояд додар дора, нафарои ки ҳастанд калонсоло фарзанд доранд ва агар ҳар як таимо додар фарзандои худмона ҳимоя накунем, мақсад барои рост равон накунем, шояд оянда пушаймон мешавем ва онҳо мумкин ба роҳи бад мераванд. Биён ҳама сами видео ролика то охира тамошо мекунем, лайк мемонем ва комментарияда ма фикротона шахсан интизорум. خب چخیلی که دیدستین شما کودکو در ساعت درسی ساعت عینی حال همونجا 11 گذشتگی بود. ما خودم شخصا ای خونه برآمدم موسور پارتویی و در نزد دوشنبینکا رفته بودم. چخیلی که شما میبینید دو کودک مایده مقصد شاید سینفی 3 بودن یا سینفی 4 در وقت ساعت درسی در لوی دوشنبینکا مقصد لوی اوبه که پر شدگی همونجا ده موهی قپیده بودن، شاید سنگ پرتوفته بودن. ما ای طرف و یا تماشا کرده بودم. راستی گپ اول خواستم ببینم کنی اوای چیکار میکنن. پس لولوی آب نزدیک شدن گرفتن، پس سنگ کتی زده و آواز ما بلند کرده و یا سر کردم. انا که شما فکر کنین که در وقت ساعت درسی کودک سینفی 3 یا 4 در پیش دوشنبینکا در لبی آب چیکار میکنه؟ سوال اساسی ما مراجعت به مکتب با همون مکتبی که همون منطقه در جایگیر بود. شاید مکتب 3 باشه، شاید مکتب 76 یا 74 باشه، شاید مکتب 72 باشه، لیکن ما انیق گفتن نمیتونیم. در همون منطقه مقصد مکتب 76 74 جایگیر بود. انا که بین ای طرفی کودکو فکر میکنیم. کودکو شاید مکتب رفتگیان، در مکتب اونها را مقصد معلمشون یا جنگ کردگی یا معلمشون جنگ کردگی یا شاید فرمای تربیت جسمانی نبردن، معلم سر کرده. مراجعت ба роҳбари синф ба завҷ ба директори мактаб илтимос ҳамин кӯдакотона ҷиддӣ назорат кунед. ё бо як варианти дига ҳаста, шояд кӯдакора дар мактаб ягон кас ғам метия ва ё айхона буромадагиан мактаб рафтагӣ нестанд. пас муроҷиат ба роҳбари синф кадом нафаре ки мақсад якум соати дарсӣ наёмад, илтимос ай ҳаматон хоҳиш ба падару модару занг зане хабар расоне ки фарзанди онҳо мақсад ба мактаб наёмад. шояд инаи ду нафар агар мо навор намекардем, онҳора сир намекардем, худо нишонатия дар ов меғалтидан ба фалокат гирифтор мешидан. якум очират падару модар ай каштали шумо меқапед, мақсад ки мактаб барои чӣ онҳоро назорат накардан. ва муроҷиат ба падару модару илтимос фарзандотона ҷиддӣ назорат кунен ки мактаб рафтан, ай мактаб соати чанд буромадан ва ба хона расидан ё ин ки не. خب рекламная пауза меша, камтарак пауза мегирем ва ба ҳамун нафарои ки мақсад ай Россия ба ватан бор равон карданиян, груза перевоз, яъне ма шумо дар наи рақамҳои тавсия метиҳам, мақсад занг зане ай номи канали Ugp Javlon гап занен, мақсад шумо да бо скидка мекунанд бародаро. хоб бачаҳо байнда камтарак нофаҳмӣ шидаги оиди 40 рубл ма мақсад гуфтанӣ будам ки барои 1 килои запчи аст. а шумо мумкин ки бор фаҳмиден. хоб боз мегум ай номи канал гап занен, аму бародар скидкатон мекуна, ба ҳазур ба ватан равон мекуна. мо иҷа ба чини имкон қабул мекунем, сиёмкаш мекунем, мақсад мепартоем то ки дили шумо пур шава, шуморо ягон кас бачаҳо фреб карданӣ нест. фаҳмидестен? саломат бошен. мавзӯъро бо давом мекунем. خب موضوع دومی ما بچه‌ها 3 کودک سینفی 3 بودن با فکر میاد در پشت مکتب با کارتا قپیدمشون، کارتا بازی کرده بودن. خیلی شما خودتون میدونید که کارتا بازی قیموره. ببین اول این نوار رو تماشا میکنیم، پس با چغچغ میکنیم. این کارتا بازی بدونه که قیموره تیجک اگجای اوتا و چند جده و پیش اوتا و چند برون تنازی خونتون نگیده مالی بخبشون خونتون وجوده و برای چی کارتا بازی میکنی؟ من ترا پیشی معلومات برام خیلی کنی خیلی دفشه جبه
نکن دیگه خیلی بازی فهمیدی کلات همه کنم карта بازی نکنه دیگه бисёр вақт бовар кунед вақте камера гирон мекунед пеши ягон нафар мери ва ё ай камера ё ба ҷо мешан ё мегирезанд ха як нафараш гирехт ду нафари дига бовар кунед истодиянам ҳе тамошо доран намеран мега картамона бите акама ҳам қа гуфтестам шуна ки е бачо қиморбозӣ накунед охи картабозӣ шумо ай синни соли кудакитон хеле картабозӣ кардесен оянда худо медона шумо бо чӣ бозӣ мекунед мумкин синфи сеитонда ба пул бозӣ кунед мумкин синфи чори панҷитонда бо дига ягон кори дига кунед мақсад муроҷиат ба падару модар илтимос падару модаро бениҳоят фарзандотона ҷиддӣ тарбиятиена назорат кунед ин ҳами кудако ба сари карта омадиян ина картаошон худозада ба ҷои даф шави тез дар хона хита ба ҷо кунӣ бо ба сари карта мактаби 77 муроҷиат ба директори мактаб ина кудакои синфи 2 тон картиош некшидагиян оянда ё қиморбоз ё диз мешаванд худо нишонатяне ки падару модарошон ҳами кадра дида фарзандотона нигоҳ кунӣ то ки партиёшник нашава ина картора ҳамаша дар рондестем шумо ҳам карта бозӣ накунед кадоме ки нигоҳ мекунам ана ин дунук нест диде мусорша ана кози ягон шогирда метем мебарам мепартоям карта бозӣ накунед қимор бозӣ накунед ки бало мепечед ака гуфтем кудако тамом гирехтан рафтан ай қафом омадан ака картамона бите баъде ки карташона гирифтам даррондум муроҷиат ба директор кардам гуфтам шуморо пеши роҳбари синфтон мебарам шуморо падару модартона файрод мекунанд ай мактаб шуморо пеш мекунанд рости гап баъд гирехтан рафтан илтимос муроҷиат ба директори мактаби 77 ана хе кудакора нигоҳ кунед мақсад ай синфи деи уже карта бозӣ кардесиян и да ягон ҷо туғри намегира хаяка замона медонам тараққӣ карда лек агар ҳар яктаи мо бетарафӣ кунем ана хеле кудако зиёд мешаванд илтимос бенама касами кудакоиро ки дидем барои бад рафтестай пеши раҳшона просто мегирем ба падару модаршон занг мезанем ва мегем ана фарзанди шуморо дар ҷои мақсад гуноҳи кардагиш қапидем гирен тарбияш кунед илтимос ба мактаб муроҷиат ба падару модарон фарзандотона хоҳиш мекунам тарбиятиена назорат кунем ки оянда баъд худтонда проблема мешава ҳам фарзандо калон мешаванд баъд ай гардани шумо меқапанд меган дар ҷавонӣ дар кудакӣ мо барои чӣ моро тарбия накардем хуб бачаҳо дар охир чӣ гуфтанем агар ҳамин амуд видео ба шумо маъқул шуд мо ай саҳар қариб то бегония дар кору бору гирди атрофи ҳамин шаҳрем метонем ай саҳар то бегония ҳамин чунин наворо ҷавонову ҳамин кудакоро мақсад сабт кунем кадоме гуноҳ кард кадоме мақсад барои бад рафтесай метонем ҳамаша ба раҳи рост мақсад туғри кунем ва анахе навора падару модарошону муаллимошону директори мактаб тамошо кунанд шояд бахчон савол тиҳанд ки онҳо мумкин дар ҷои хатоӣ кардана кудакора мақсад ҷиддӣ тарбия мекунанд дар паноҳи аллоҳ бошен выпускҳои ояндара интизор шавен ва бахшиши зиёд гуфтанем пранк овозаш бениҳоят безеб омадагиай барои он ки овози асосиш айфон удалид шуд вақте мо айфона дар компютер мечаспонем мақсад синхронизатсия мекунад ҳамо чӣ хеле удалид кардай мақсад мо нафаҳмидем барои ҳамаи выпускҳои ояндааш ман ҳаракат мекунам беҳтарин овоза сабт кунам беҳтарин навора нишон диҳам то ки тамоми мухлисо тамоми тамошобино ҳаловат баранд саломат бошед